дар шир сӯхти дуғро пуф карда хӯр. Дили оча ба бача, дили бача ба кӯча. Дузд аз сояаш метарсад. доя аз модар меҳрубонтар. дунёро об зер кунад, мурғобиро толингаш. душманат гар паша бошад, камтар аз филаш мадор. душмани бадгумон намешавад меҳрубон. ё ба зорӣ, ё ба зурӣ, ё ба зар. забони бад балои ҷон. заминро об вайрон мекунад, одамро гап. замона бо ту насозад, ту бо замона бисоз. зоғ гашти лайлакро мекунам гуфта, гашти худашро ҳам гум мекунад. иллат раваду одат не. оби рафта ба ҷӯй бар намегардад. одами бахил ба мақсад нарасидааст. одаму ақл гӯсолаву дум. омадан ба ихтиёри меҳмон, рафтан ба ихтиёри мизбон. он чи бо шир дарояд, бо ҷон барояд. он чи дар дег аст, ба кафгир мебарояд. он чи дар дил аст, ба забон ояд. осуда аз ҳоли фарсуда чӣ хабар дорад? пули дунё ёфт мешавад, одам ёфт намешавад. ростгӯро роҳат ҳамеша дар пеш. сабрат ганҷат диҳад, бесабрӣ ранҷат диҳад. саг меҷакад, корвон ба роҳаш меравад. сар бошад, кӯлоҳ бисёр аст. сари кор сар кафонад. сари пастро теғ намебурад. сар раваду сир наравад. суҳбати нодон оташи сӯзон. табиб таб мекобад, бемор наҷот. тамбал харро бинад, пиёда роҳ намеравад. таноб аз ҷои нозукаш канда мешавад. тилло дар оташ, одам дар меҳнат маълум мешавад. тобистон кӯшӣ, зимистон нӯшӣ. то меҳнат накунӣ, роҳат намеёбӣ. то пир нест, тадбир нест. фарзанди хуб боғи падар, фарзанди бад доғи падар. хоб додари марг аст. хонаи дурӯғгӯ оташ гирифт, ҳеҷ кас бовар накард. хонашери майдон ғариб. худ таъриф кунӣ, посбони марг аст. чизро навашнах, дӯстро кӯҳнааш.
قدر گل را بلبل می داند، قدر زر را زرگر می داند. هر کس تواند در نماند،